Салом дӯстон, ва боз як сайти дигар барои пулкоркунӣ. Силка барои регистрация кардан дар сайт дар поёни видео. То 1 рубла барои як переход мода пул метаҳад. Ва агар уровентон баланд бошад, вай ҷа ман нав регистрация кардагим ва уровни ман ягай, вайна ман навози 48 копек кор кардагим. Аҷа рекламаи балансай барои реклама датилой. Вай реферални силкатона метавонед дӯстотонда рӯӣ кунед. Аҷа повисит уровня интихоб мекунем. Дар инҷа бо нависагие ки чӣ бояд кард барои уровня баланд кардан. Вайна якум уровня 1 копекай. Дуюм уровень 100 переход карде 2 копек мешавад. 500 переход карде 5 копек мешавад. 1000таш да 10 копек. 5000аш да 20 копек. 10000 да 50 копек. 50000 кишид 1 рубл дар як переход кор мекунед. Ва инҷа бо нависагия якум уровниш чанқачхел. Ва бояд ки шумо ҳар рӯз 3 та посещение дошта бошед, 3 та реклама тамошо кунед ва 3 та рекламаи реферал. Дар бораи ҳамин нависагия ва дар инҷа заработата интихоб мекунем. Заработата интихоб кардем ва ин намуда рекламаро нишон медиҳад. Айна якумша переход мекунем. Ай намураи сайта нишон меояд ва дар инҷа нависагие ки рассмотрите страницу не имеет 10 секунд, яъне ки баъди капчара гузаште 10 секунд ҳамин сайта нигаҳ кунед ва дар инҷа суратҳоро нишон додагия шумо як суратеш тамомайшон нигаҳ хелай бояд биёбед. Ва ина 3 та самолёта мубайншон як та лодкаро интихоб мекунем. Ва ина як бал мода гузаштаг ва ин сайта нишон дод. Дар ҳамин сайт мо 10 сония местем. Ва ина 10 сония ки гузашт метавонем сайта маҳкам кунем. Тамом. Ва ҳамин хел мо пул кор кардан мегирем. Инҷа силкаҳоро тамошо мекунем ва инҷа нависагие ки 40 та силка. 40 та силкаро метавонед тамошо кунед ва рейтингтон бо баланд шидан мегирад. Ва инҷа барои реклама датилой инҷа хеле баннерҳоро реклама мекунанд. Инҷа номи мисол рекламашонро менависанд. Инҷа силкаи баннершонро мепартиянд, добавӣ тазир мекунанд. Ва стоимостиш 100 рублаи барои реклама датилой ва реклама нишон медиҳад дар ҳамин сайт. Ва инҷа дар купид бале ҳасташ, шумо метавонед бала бихаред. Агар мисол бигӣ ки хайхи дера ман сраза 1 рубл кор кунам, ва инҷа бал мефурӯшанд ва ина 974 балаш 389 рубл мешавад. 389 рубл 6 копек. Ва инҷа купита интихоб мекунед, метавонед бихаред ҳамин балора. Ва инҷа нависагие ки дар баланси шумо ҳоли пул нест, ҳоли ман пул надорам дар балансам ки бихарам. Ва барои пулотона гирифтан ввести средства интихоб мекунед ва дар инҷа минимальная сумма для вывода 100 рублай. 100 рубл кор карде пултона дар кашлоки пайр метавонед бигиред. Ва ҳозир дар баланси ман ки пул нест, барои ман наметавонам гирифта. Ба ҳамин видеои мо ба охир мерасад. То видеоҳои дигар.